Ilohim. Allohu Ekber. Qani ketdik. Otasida qizil adamiz. Qaytarma, ha. дар яке аз кӯчаҳои Ӯзбекистон тамошобинон шоҳиди ҳодисаи ҳайратангез гардиданд. як духтари хурдсол бо бастани ресмонд ба миёнаш ва пайваст кардани нӯги дигари он ба мошини тамғаи Lexus, ки вазнаш зиёда аз 3 тонна мебошад, тавонист мошинро ба масофаи назаррас танҳо бо қувваи бадани худ ба ҳаракат дарорад. қаҳрамони ин баромад духтари мактабхон аст. тахминан дар синфи ибтидоӣ мехонад. бо вуҷуди синни кам ӯ қувва, ҷасорат ва маҳорати баланд нишон дод. падари полвони духтар, ки худ дорбозчӣ аст, аз кӯдакӣ духтарашро ба машқҳои ҷисмонӣ ҷалб карда, полвон духтари воқеӣ тарбия намудааст. полвони духтар дар намоиш трюкҳои гуногун иҷро карда, исбот намуд, ки ҳунари дорбозӣ ва қувваозмоӣ танҳо ба мардон маҳдуд намешавад. ин баромад андешаи деринаро мешиканад, ки гӯё чунин ҳунарҳо танҳо мардонанд. духтарон низ метавонанд паҳлавон шаванд, агар ирода, машқ ва дастгирӣ дошта бошанд. аз шумо медонед, ки дар тоҷикистон низ чунин полвон духтарон ҳастанд. yerdan o'tirgan holatda judayam murakkab cho'p olish qiyin. Tosh ko'taryapti. Qani bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta arsiy bormi? Ayog'ingizni sizlarga sog'lom.